Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, кадоме дар духи масляный дар кор боша, сифати аъло, беҳтарин сифатҳо, фирмаи Бел, Германия, мақсад, фирмаҳои Дубай, фирмаҳои саудский, мақсад, ҳамин фирмаҳои беҳтарин, беҳтарин, алҳамдулилла, духиёш дар мо ҳастанд. Агар кадоме дар кор боша, иншаалло, мо рақамҳомонро мегузорем болои ҳамин видеода, занг бизанен, ба нархи арзон, иншаалло, ки дастрас кунед ай мо ҳамин духиёро. Дар мо ҳастак Молекула як, Молекула ду, Молекула се, чор, панҷ, Флор наркотик, Венус наркотик, ба Шанелҳо ҳастак, мақсад, Шайх Шиюх ҳастак, Шайх 77 ҳастак. Духиҳо бисёр ҳастанд. Иншааллоҳ, кадомеда ки лозим бошад, нархҳоро арзон метиҳем. Мисол, Молекула ду 150 сум граммша метиҳем, Блек Афганам 150 сум барои мусалмонҳо метиҳем. Ҳама сифатҳои аъло ҳастанд. Ҳастак 100 сум. Мақсад ки, иншааллоҳ, ки занг ки задем, бо маълумоти пурра айма метавонем, ки худтон бигирен, иншааллоҳ.